Падари ман Азаренко Михаил Иванович. Соли таваллуд 1918. Брянская область, Млинский район, деревня Печня. Соли ҷанба, ҷанба рафта, тир хӯрда. Инвалид шуд. Бедаст омада. Модарам Азаренко Ефросинья Фоминична. Соли таваллуд 24. Ҷанба тоже меҳнат кардагӣ. Хай, ҷанба нарафта, соли ҷанба меҳнат кардагӣ. Колхоз ба меҳнат карда. Коригари колхоз буд. Падарам инвалид, модарам бисёр меҳнат кардагӣ. Панҷта, шашта фарзанд дошта. Падарам колхоз кор кардагӣ, падавонӣ, караулӣ буд. Инвалид группа дошта, всё равно хай кор карда. Ман панҷум фарзанд шудам. 1954 таваллуд шудам. Соли 1970 мактаб тамом карда. Синфи ҳашт тамом кардем. Моҳо мактаби средний набуд, дур буд. Моҳо ҳама биромадем, рафтем, як училище хондам, текстил буд. Як сол хондам, як сол кор кардам текстил. Камольный комбинат Брянск ба кор кардам. Баъд маъқул нашуд. Шум бисёр буд, маъқул нашуд. А кор биромадам, соли 74 отпуск биромадам, Москва рафтам. Москва рафтам, кати Худо раҳматӣ шинос шудам. Соли 73, вақте ки падарам ба хизмати ватан модар рафта буданд, солҳои 74 бо модарам дар тарабхона, яъне ресторан, вохӯрда буданд оно. Шинос шудам, ман нагаштам бисёр кативай. Просто номер чӣ додам, телефон додам, тамом. Адрес, адрес хона модарам додагӣ. Адрес худам куҷо ман хов кардам, надодам. Адреси модарам додагӣ. Кай мебиём, постоянно панҷта, шашта хат. Модарам ҷанг карда: «Ту чё хатам ту ба мебиё, инҷа ба мебиё ба номи ман?» Ман гу: «Ҳам нахӯред, оча, модарҷон, ҳам нахӯред, ҳозир моҳои ёшӣ». Баъд соли 75 моҳи сентябр ман акор биромадам. Акор биромадам, Худо раҳматӣ аке биё, гу, Москва, ҳама моҳо аҷоиб шавем, як ҷо ба кор кунем. Баъд ман рафтам. Рафтам бо нечаянно ва ё бо патруль шуда. Ман кати хоҳарам просто тамошо биромадам. Як вохӯрӣ кардам кати ваё. Дига ваё мана капида, ки ман мегирам шумоя. Як амем дошта, гуфта: «Таня, агар вай насиби ту боша, ҷудо карда намешавад». Хай, баъд гирифтам, ина гирифтам, пеш модарам рафтам. Модар гуфта: «Духтарҷон, ман зиндагӣ намекунам кати ин бача, худат маъқул боша, гир, не, не, маҷбур намекунам ҳеҷ ки». Хай, баъд падар тоже ухалин. Хай, насиби ман буд да. Бибим гуфтанд, ки это, наверное, твоё счастье. Ман хеле дуо додам, модарамон сел карда. Соли 75 падарам вақте аз хизмат баргаштанд, модарамро ба ҳамроҳи худшон гирифта омаданд. Омаданд, хай, дар ин ҷо ақди никоҳ бастанд, хай, оила барпо карданд, зиндагӣ карданд бо ҳамроҳи падарам дар ҳавлии бобоям. Аввал омадам, якум бор хона даромадам, ҳама тоҷикӣ гап мезанад. Хай, бисёр вазбин буд, намефаҳмад, чӣ мегӯ. Бачаҳо кадом кор мекунад, урусӣ медона, кати ваё гап мезана, перевод мекуна, а кати знаком бисёр вазбин буд. Як ҷиҳани мардак, Худораҳматӣ, як ҷиҳанаш урусӣ наз медона, духтарча, номи аҳли Нисо. Кати вай ман гап задам, перевод мекуна. Ман ба ёрдамчӣ буд. Вай хоҳари худаш родной шарихмо урусӣ намедона, натонист, намедона ҳеҷ ки. Ягон хоҳар, ду хоҳар намедона урусӣ, только тоҷикӣ гап зада кати ман. Бисёр вазбин буд. Баъд оста оста ёд гирифтам. Ҳаминҷа замин гирифтам. Ҳаме ки моҳон ба ки замини участка тақсим карданд, ино бам тақсим карданд. Ино аввал як вагон оварданд. Ҳаминҷа ҳамин вагон ба зиндагӣ мекард. Инҷа хонаҳоя ҳама усто андохт. Ин мардакаш кати ба меҳнати ҳамин гӯё ки худаш да ҳамин мардакаш кати худаш гудакакош кати ҳама хонае сохтанд. Моҳо омадем, ягон хона набуд, просто пустырь буд. Ман вагон зиндагӣ кардам. Кати се фарзанд вагон ба зиндагӣ кардам. Як худам. Ҳамсоя ягонта ҳамсоя надошта. Аз соли 91 ҳамсоя якта якта ҳамсоя пайдо шуда. Хона карда, баъд зиндагӣ кардам. Ҳамдиягонаму ҳама хурду калон, марду зан модари маро ҳурмат мекунанд. Таня хола гуфта, Таня апа гуфта, ҳама ҳурмат иззат мекунанд. Ҳар бор ки нон мепухтанд, як хуштомани нобино доштам, ҳами як нон гирифта мерафт. Мегуфт ки биви мана шумо ба нони гарм овардам. Аввало нимта мебурдам. Баъд хуштоманам гуфтанд ки Таняҷон, нони ту бисёр бамаззая, ту ман ба якта биёр. Бо якта мебурдагӣ шудам. Ёд гирифтам хамиркунӣ, авқоткунӣ, ҳама оста оста ҳама ёд гирифтам. Моҳо урусӣ кор кардагӣ, моҳо авқот дига мекунем урусо, тоҷико дига авқот мекунанд. Баъд оста оста ҳама ёд гирифта. Моҳон суманак напухта, ин якум суманак ахони ҳамин мехӯрдем. Ҳамин суманакара ҳама ҳамсоёба тақсим мекард. Ман акужо мефаҳмам суманак чи, суманак чи ман вообще намедонам. Печ. Натонистам вай суманак чи. Даже ном нафаҳмидам суманак. Инҷа ба ёд гирифтам суманак. Хонамо ки қадри раҳ ки ҳаст, ҳар рӯз худо ба шукр меҳмон дорем, ҳар рӯз. Як раҳгузар мебуд, як об мепурсад, нон мепурсад, як чизи зарурӣ мепурсад, ҳама вақт ҳаст. Модарам бо хурсандӣ, бо ханда баромада ҷавоб метиҳанд, пешвоз мегиранд, мисел мекунанд. Аренда доштан, арендатор будан, аренда ба кор мекарданд шушон кити. Ва ҳама ҳамин одамо мегуфтанд ки аренди Таня равем, вай бисёр ошои бамазза мепазад. Ҳамин лаган лаган салат кара мебурд, ин чизо бе салат авқот мебурданд. Ино лаган лаган салат кара ош кати мебурданд. Ба ҳамин занако мегуфтанд ки э бетон ҳамин аренди Таня равем, вай ҳамин салатош кати ошои фасон мепазад гуфта ба мерафтем. Ҳамсоя моҳо ҳама наз, ҳама наз. Любой кор буд мекунад, любой кор, любой вақт, любой вақт ман касал мешавам, чӣ меша дар кор, ягон чи дар кор мера, кор буд мекунам. Ҳамон бача ки майдакиша ҳамҷа тӯи хатна карем, вақто чихе тӯи ба консерту ҳами идора ба тӯй карем. Баъд ҳам яке аламаш омад гера карда, ман ҳеч ки надорам дар инҷа гуфт ки ва инҷа ҳоли Зокиров Акарауф омада гуфта гира накун. Ва ё аман майда буд, 2 сола ман майда. Ман ака мешам гуфта, аке шумо мешам. Ино додаро меша. Каромат акета. Мана ин Ҳоҷи Қурбон ин ана додарат, мана ин Темур додарат. Ту ягон вақти зиқ нашав, моҳон ами туя дастгирӣ мекунем. Ва ҳами хеле хай ба қати ҳам омон ами ва гирифт, умс гирифт қати ҳамон. 2 бор модарам омада, модарам бо маҳкул шуда. Постоянно дую якум бор омада гуфта ман ин кӯҳ медро. Ман гу модарҷон наметони даромада. Вай ухали наздик метова инҷа. На самом деле ин кӯҳ дур. Ухали ҳавас дошта кӯҳ равам. Хай замистон буд натониста рафта. Худо раҳмати апем омада, тож маҳкул шуда. Апешон омад ба ҳамин духтари дуйманге гирифта хонем бурда. Баъд як румолча додам, ман нафаҳмид гуфта як румолча додам. Бисёр хурсанд шуданда, интересоват карданда. Барои чи ин румолчаи ин чӣ ба ман дод гуфта, баъд гуфт ки ин ҳамихе закон гуфта. Бо инҷа бо ҳамон пеши апешон инҷа устал соз кардам, бо омадем пеши меҳмон бо шиштем. Ҳамихе маъқул шуд ва ё ба инҷа бо монда рафтам ва язнешон апешон омада. Ман 5 та фарзанд таваллуд кардам. 3 духтар, 2 писар. Ҳама шукри Худо, ҳама фарзандо ман хонадор кардам. 2 писар зан дора, фарзанд дора. Духтаро ҳама шӯй карда, фарзанд дора. Шукри Худо 17 та невера дорам ҳозир. Зиндагии мо хушу хурсандона гузашта. Падару модарам аз ҳамдигар розӣ буданд. Барои ки модарам ки ба тамоми анъанаҳое ки миллии тоҷикӣ ки вайк мекарданд, риоя мекарданд ҳама қонунҳои вайро тоҷикиро, дарои ҳамин падарам ягон вақт норозигӣ намекард. Шу постоянно гуфта дӯст медорам. На, агар дӯст намедорам, вай қити ман зиндагӣ намекунад. 43 сола. 43 сол зиндагӣ кардем. Ман аз зиндагӣ пушаймон нестам. Ман розӣ аз зиндагии худам. Шавҳар як гап гӯяд, зан духтар ба хаб кунад. Хаб кунад. Гап назанад. Май мард, любой мард гап дорад. Мебиби настроение, албатта як гап мегӯ. Занаш як гап дига мегӯ, ана ҷанба. Аввал фикр кунад, аввал духтаро фикр кунад. Зиндагӣ ҳозир бисёр вазбин. У русо ҳаста пословица «Жизнь прожить, не поле перейти». Ман урус, ман ҳама кор тоқат кардам. Соли 92 модарам ба ватанашон, ба аёдати падару модарашон рафта буданд. Камтар вазъият нотинч шуда буд. Дермонӣ кардам. Падарам бениҳоят зиқ шуда буданд ки кай меомада бошанд, чӣ гап шуда бошад, бениҳоят ташвиш кашида будам. Зиқ шудам бисёр, худам зиқ шудам. Омадам ки бачам майдакеш, бача рафта мана аэропорт встречать карда. Омадам хона пур одам, меҳмон. Вақти хуш шуда мардак шодӣ карда, ранги гӯйдак шодӣ карда. Ман гу мардак чӣ зиқ шуда бема. Гира карда зиқ шуда. Омади, хай на омади, наз карда омади. Ман гу ман наметунам истода дига усул. Фарзандо ҳама инҷа буд. Аз сабабе ки дар инҷа унс гирифтагӣ, дар инҷа меҳр бастагӣ ба ҳаққу ҳамсоя, ба небараҳо, ба хештабору, ба урфу одате ки дар анъанаҳое ки дар Тоҷикистони мо ҳаст, дар инҷо одат карда будам. Дигар намеистам гуфтам. Аммо охирон бор 2020 ба бурдем. Наистодам, гуфтам не, ман ҳамин 2 моҳ тоқат кардам, гуфтам намеистом, мерам дигар. Ман ба ҳозир ватан Тоҷикистон. Ман уже Россия мерам, ҳисоб мекунам, худама ҳисоб мекунам, бегона усул. Ва ё уже рафтор дига мекунам, ман рафтори ман дига. Уже бегона ҳисоб мекунам. А Россия ман инҷо зиёд зиндагӣ кардам. Ватан инҷа ба вуҷуд, ватани наз, ватани тинч, дӯст, меҳмон дӯстдор, ҳама ватан наз Тоҷикистон. Худоҷон, аин боз зиёдтар шавад Тоҷикистон. Мехоҳем, ки ҳамавақт хурсанд бошанд, дар байни дӯсту ҳаққу ҳамсоя ҳамавақт сарбаланд бошанд. Мо ифтихор мекунем, ки ҳамин модари мо, падари мо гирифта оваранд аз дигар, мисол, дину урфу одатҳо, ба ҳамин роҳ, ба ҳамон урфу одати миллии тоҷикӣ. Худтон ба чашми худ дидед, ки дар зиндагии мо, худо ба шукр, модарам аз пухтупаз ягон чи камӣ надоранд, аз ҳунарҳои мардумӣ хайр мекунанд, бо ҳаққу ҳамсоя хурсанд зиндагӣ мехоҳем, ки боз аз ин ҳам хурсандтар, хубтар бошад. Ҳамин дар ҳаққи мехоҳем, ки дар ҳаққи модарам дуо кунем, ки ҳамавақт дар байни ҳамин ҳаққу ҳамсоя сарбаланд бошанд. Ба модарам умри дароз, тани сиҳат, хотири ҷамъ, сари баланд, ҳама вақт дар атрофи фарзандонашон, наберагонашон бошанд.